дар ноҳияи ҷайҳун сайёҳатро метавон аз даромадгоҳ ва ё маркази он ки дар ҳоли рушду пешрафт қарор дорад оғоз кард. Аммо имрӯз мо роҳи дигареро интихоб мекунем, роҳе ки моро ба дили заминҳои ҳосилхез мебарад, роҳе ки аз миёни полизиҳои беканор мегузарад ва заҳмати инсон қисса мекунад. дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Пешниҳоди шумост нашри навбатии барномаи агротуризм. имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатлон дар заминҳои паҳну ҳамвори тарбуз ва харбуза, ки воқеан ҳам яке аз ҷазобиятҳои сайёҳати аграрии ин диёр мебошад. ва бинандагони азиз, бо ҳам мебинем шириниҳои тобистонаи Тоҷикистон аз куҷо оғоз меёбанд. мо сафарро аз заминҳое оғоз мекунем ки имрӯз яке аз сарватҳои асосии ноҳияи ҷайҳун ба ҳисоб мераванд. ҳанӯз аз дур рангҳои сарсабзи саҳро ва хатҳои дарози киштзорҳо диққатро ҷалб мекунанд. ҳар қадар ба онҳо наздик мешавем, ҳамон андоза бештар эҳсос мекунем ки дар ин ҷо ҳаёт бо замин пайванди ногусастанӣ дорад. имрӯз мо на танҳо барои дидани ҳосил, балки барои ошно шудан бо як имконияти муҳими рушди сайёҳӣ ба ин ҷо омадаем. имконияте ки дар бисёр кишварҳои ҷаҳон ба як бахши муҳими иқтисод табдил ёфтааст ва онро агротуризм меноманд. агротуризм танҳо тамошои саҳро нест. ин сафар ба дунёи меҳнат, табиат ва зиндагии воқеии деҳот аст. ин имконияте аст ки меҳмон на танҳо маҳсулоти тайёрро бубинад, балки роҳи расидани онро аз тухм то ҳосил эҳсос намояд. ноҳияи ҷайҳун барои чунин нави сайёҳӣ имкониятҳои назаррас дорад. ин минтақа солҳо боз ҳамчун яке аз ноҳияҳои аграрии кишвар шинохта мешавад. қисми зиёди аҳолӣ ба кишоварзӣ машғуланд ва заминҳои ҳосилхез манбаи асосии рӯзгор ба шумор мераванд. ҳоло мо дар миёни майдони ҳандала қарор дорем. дар ҳар тараф меваҳои пухтарасида дида мешаванд. накҳати ширини онҳо ҳатто пеш аз наздик шудан эҳсос мешавад. барои меҳмоне ки аз муҳити шаҳрӣ меояд, чунин манзара худ як ҷозибаи нодир аст. шояд барои сокинони маҳаллӣ ин саҳнаи ҳаррӯзаи маъмулӣ бошад, аммо барои бисёре аз сайёҳон дидани чунин манзара як таҷрибаи комилан нав аст. онҳо мехоҳанд бидонанд ки ин полизиҳо чӣ гуна парвариш мешаванд, чӣ қадар заҳмат талаб мекунанд ва чӣ гуна ба дастархони мардум мерасанд. мо каме пештар меравем ва касонеро мебинем ки машғули ҷамъоварии ҳосиланд. онҳо бо ҳаракатҳои оддӣ вале дақиқ ҳандалаҳоро интихоб карда барои интиқол омода месозанд. салому алайкум тағоҷон. шумо соз хуб монда набошед. саломат бошам. ҳозир айни ҷамъоварии ҳосили ҳандала ҳамин тавр не? бале бале. шумо аллакай чанд муддат шуд ки ба ҳамин ҷамъоварӣ машғул ҳастед? ҳоло зиёда чанд вақт шуд. мушкил нест? мушкил ай, хай чӣ кор мекунем? зиндагӣ ҳамия меҳнат кардем, магарем ба хотири меҳнати кардагиму ҳаракате кунем ки бо як сабаби ризқи рӯзии фарзандо шавад. бисёр хуб. кадом вақт шумо киш карда будед ҳандаларо? моҳои март. моҳи март? аллакай дар миёнаи моҳи июн сар шуд. то кадом муддат шумо ба силғундорӣ машғул мешавед? яъне нашъунамоаш зиёдтар? то 15-моҳи шояд ки июла. то 15-моҳи июла. ва ҳам хати бо масъалат ки чимо ҷамъовариш тамом мешавад. дар масъалаи фурӯш шумо инро худатон мечинед ва ба бозор мебаред ё ки боз мешавад ҳолатҳое ки худи харидорон ба сари замин мебиёянд? худ мо ҳам мегирем, масъалат бозор мебарем, ҳолат мешавад харидорое ҳастанд ки масъалат мошин қати миёянд ҳаминҷа муомила мекунанд, мегиранд мебаранд. бале. аз кадом минтақаҳо барои харидорӣ? ай минтақаҳои тарафҳои хуҷанд, ай тарафҳои водии рашт,
ай тарафҳои води Кулоб меян мебаранд, ай Моминобод омадагиянд, ай Шуробод омадагиянд. ҳастанд боз мизоҷоне ки махсус барои ҳандала ва тарбузи шумо аз минтақа мебиёянд барои харидории ҳосили шумо? ҳастанд меянд мегиранд. худоро шукр ки шидаи саст оҳиста оҳиста маҳсулотҳои мо ҳамина харидорҳо ҳастанд, меянд мегиранд мераванд. аз кор кардан дар заминатон шумо ягон ҳаловат мебаред? албатта вақте ки маҳсулотот меҳнат мекунӣ, вақте маҳсулотот кишид ҳамаш хел бигум вақти одам ҳам хуш мешавад, ҳам хел неста охи ҳам гуфтам ки маҳсулот кишид худоро шукр кор хуб мешавад, ҳам даромад ҳам зиндагӣ пеш меравад. меҳнат мекунӣ ба хотире ки ячи шавад. бисёр хуб. чанд сол боз шумо ба кори деҳқонӣ кишоварзӣ машғул ҳастед? зиёда шояд ки як 8 сол 10 солам шида бошад. 8-10 сол шуд. бале аллакай аҳли оила ҳама оилавием, ба ҳамин кор машғул ҳастед? мо баъда и бо масъала савзӣ мекунем. ҳудуди хоҷагӣ шумо чанд гектарро ташкил медиҳад? умумӣ дар маҷмӯъ бале умумӣ 1 гектару 55 сотиқ замини масъалати фермерӣ дорем. беҳтарин. дар ин ҷо ба ғайр аз боз ҳандала чӣ кишт мекунед? ҳандала киш мекунем, ҳандала тарбуз киш мекунем, картошка дорем, хай ба хотири мақсад барои хоҷагӣ мо баъдаи бо савзӣ мекорем. пахта дорем, масалан пахта дорем, бо пахта чанде ки шава бо ҳезмшам ба хоҷагӣ мо дар кор мешавад барои бо нон пухтан. масалан ки мешавад ягон роҳгузарое ки мебиёянд сари замини шумо ва мехоҳанд ки дар ҳамин замини шумо як камтар истироҳат кунанд дар ягон гӯшааш, ё ин ки зебоии замини шуморо таҳсин гуфта бошанд, барое ки мо аз байни майдони киҷдори ҷуворимака гузаштан як манзараи хеле зеборо дида будем. чиқадр гӯям меҳнати хуб ки кини кадми бигзара бина мега ки ҳамин мардак ҳақиқатан меҳнат кардааст. бале албатта. дар оянда боз пас аз ҳосил ғундоштани ҳандала боз чӣ мақсад доред ки дар ин замин кишт намоед? савзиш мекорам. сабзӣ? бале савзӣ мекорем. сабзӣ ҳам дар бозор талаботи зиёд дорад? бале савзӣ маҳсулоти деҳқона шам хуб аст, соз аст. имрӯз мо низ ба кори саҳро ҳамроҳ мешавем. дар ҳамин лаҳза беҳтар дарк мекунем ки паси ҳар полизие ки ба бозор мерасад чӣ қадар меҳнат нуҳуфтааст. маъаз ҳамин гуна лаҳзаҳо асоси агротуризмро ташкил медиҳанд. сайёҳ на танҳо тамошобин, балки иштирокчии раванд мегардад. ӯ бевосита дар замин аст, бо деҳқон ҳам суҳбат мешавад, ҳосил мечинад ва худро қисми зиндагии деҳот эҳсос менамояд. тарбуз, харбуза ва ҳандала аз ҷумлаи маҳсулоте мебошанд ки ноҳияи ҷайҳунро берун аз ҳудуди минтақа низ машҳур карданд. шароити иқлими ноҳия барои парвариши онҳо хеле мувофиқ аст. рӯзҳои гарми офтобӣ, мавсими тӯлонии кишт ва таҷрибаи чандинсолаи кишоварзон имкон медиҳанд ки ҳосили босифат ба даст ояд. аммо ҳар ҳосили фаровон аз меҳнати зиёд оғоз мешавад. ҳанӯз дар оғози баҳор деҳқонон ба омода кардани замин шурӯъ мекунанд. дар чунин ноҳияҳо вақт арзиши махсус дорад. агар як обмонӣ дер шавад ё як марҳилаи нигоҳубин сари вақт иҷро нагардад, метавонад ба ҳаҷм ва сифати ҳосил таъсир расонад. ҳангоми ҳаракат аз як қитъаи замин ба қитъаи дигар ба осонӣ пай мебарем ки кишоварзӣ дар ин ҷо танҳо касб нест, ин тарзи зиндагӣ аст. саҳроҳои фаррох, гармои тоқатфарсои тобистон ва рӯзҳои тӯлонии корӣ барои аксари деҳқонон як қисми оддии зиндагӣ мебошанд.
мо акнун ба майдони тарбуз ворид мешавем. аз байни баргҳои сарсабз тарбузҳои хурду калон намоёнанд. яке аз онҳоро интихоб мекунем. деҳқон нишон медиҳад ки чӣ тавр тарбузи пухтаро аз нопухта фарқ кардан мумкин аст. баъд тарбузро аз поя ҷудо мекунем. ин лаҳза барои бисёре аз меҳмонон метавонад хотирмон бошад. дар шаҳр одамон тарбузро аз бозор мехаранд, аммо дар ин ҷо онҳо имкон доранд онро аз замин бо дасти худ бичинанд. чанд кило вазн дорад ҳамин тарбуз? 12 кило. 12 кило вазн дорад. биёндагони азиз, воқеан ҳам яке аз ҷазобиятҳои дигари сайёҳати аграрӣ дар чунин заминҳои фароҳу васеъи тарбуз ин албатта дар баробари тамошо, боз чидан ва лаззат бурдан аз ин полезии шаҳдбори ин диёри офтобрӯя мебошад. дар бисёр кишварҳои ҷаҳон маҳз чунин таҷрибаҳо меҳвари асосии агротуризм мебошанд. одамон садҳо километр роҳро тай мекунанд то як рӯзро дар хоҷагии деҳқонӣ сипарӣ намоянд. онҳо барои иштирок дар ҷамъоварии ҳосил, чашидани маҳсулоти тару тоза ва шиносоӣ бо зиндагии деҳот маблағ пардохт мекунанд. ноҳияи ҷайҳун низ метавонад аз ҳамин имконият ба таври васеъ истифода барад. имрӯз заминҳои табиӣ ва истеҳсолӣ барои рушди агротуризм дар ноҳия вуҷуд доранд. заминҳои полезии бузург, иқлими гарм, мавсими тӯлонии ҷамъоварии ҳосил ва меҳмоннавозии мардум ҳамаи унсурҳои заруриро фароҳам оварданд. аммо дар баробари имкониятҳо баъзе мушкилот низ вуҷуд доранд. яке аз масъалаҳои муҳиме ки имрӯз деҳқонон бештар аз он ёд мекунанд, норасоии об мебошад. тарбуз, харбуза ва ҳандала аз ҷумлаи полезиҳои обталаб ба ҳисоб мераванд. барои ба даст овардани ҳосили босифат заминҳо бояд мунтазам обёрӣ шаванд. аммо тавре кишоварзон мегӯянд, муддати боз фаъолияти баъзе пойгоҳҳои муҳими обкашӣ ба таври комил таъмин нест. дар натиҷа об ба хоҷагиҳои деҳқонӣ бо навбат тақсим карда мешавад. гарчанде чунин усул имкон медиҳад ки ҳамаи хоҷагиҳо аз об истифода баранд, аммо барои баъзе майдонҳо ин ҳаҷм кофӣ нест. агар ба ин масъала танҳо аз диди кишоварзӣ нигоҳ кунем, сухан дар бораи ҳосил меравад, вале агар аз диди агротуризм назар афканем, масъала фаротар аст. зеро ҷозибаи асосии агротуризм маҳз ҳамин саҳроҳои сарсабз мебошанд. ҳар қадар вазъи обёрӣ беҳтар бошад, ҳамон андоза майдонҳои кишт васеътар ва манзараҳои саҳро ҷолибтар хоҳанд шуд. аз ин рӯ таҷдиди пойгоҳҳои обкашӣ, навсозии шабакаҳои обёрӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои муосири сарфакоронаи истифодаи об метавонад ҳам ба рушди кишоварзӣ ва ҳам ба рушди сайёҳӣ мусоидат намоянд. масъалаи дигар ба инфраструктураи сайёҳии аграрӣ вобаста аст. имрӯз меҳмон метавонад ба саҳро биёяд ва аз табиату манзараи заминҳои кишт баҳра барад, аммо барои табдил додани агротуризм ба як бахши воқеии иқтисодӣ инфраструктура лозим аст. масирҳои махсуси боздид, нуқтаҳои қабули меҳмонон, ҷойҳои истироҳат, марказҳои муаррифии маҳсулоти маҳаллӣ, роҳбаладони омӯзонидашуда ва барномаҳои фароғатӣ метавонанд ҷолибияти чунин сафарҳоро чандин маротиба афзоиш диҳанд. вижагии дигари ноҳия дар он аст ки он дар минтақаи ҳамвор ҷойгир шудааст. агар дар баъзе минтақаҳои кишвар меҳвари асосии сайёҳӣ кӯҳҳо ва манзараҳои табиӣ бошанд, барои ҷайҳун маҳз кишоварзӣ метавонад ба ҷозибаи асосӣ табдил ёбад. зеро сарвати асосии ин сарзамин пеш аз ҳама замин ва меҳнати инсонист. ҳангоми анҷоми сайёҳати имрӯза мо бори дигар ба атроф менигарем, ба майдонҳое ки дар онҳо тарбуз, харбуза ва ҳандала парвариш мешаванд, ба деҳқононе ки зери гармои офтоб барои ҳар дона ҳосил заҳмат мекашанд ва ба имконияте ки имрӯз дар назди ин ноҳия қарор дорад. ин саҳроҳо танҳо манбаи маҳсулоти кишоварзӣ нестанд, онҳо метавонанд ба макони нави сайёҳат табдил ёбанд, ба маконе ки дар он меҳмон бо табиат, меҳнат ва фарҳанги мардум аз наздик ошно мешавад. имрӯз ноҳияи ҷайҳун дорои тамоми заминҳои зарурӣ барои рушди агротуризм мебошад. агар рушди инфраструктур, такмили низоми обёрӣ ва муаррифии фаъоли имкониятҳои ноҳия дар мадди аввал қарор гиранд, дар оянда ин минтақа метавонад ба яке аз марказҳои муҳими агротуризм дар Тоҷикистон табдил ёбад.
имрӯз бинандагони азиз бо итминони комил гуфта метавон ки кишоварзӣ танҳо манбаи рӯзгор ва даромад набуда, инчунин метавонад ба яке аз ҷозибаҳои воқеии сайёҳӣ табдил шавад. шояд ин киштзорҳои паҳну васеи тарбузу харбузаи ноҳияи Ҷайҳун дар ояндаи наздик ба яке аз мавзеъҳо ва макону масири дилчаспи сайёҳати аграрӣ дар миқёси ҷумҳурӣ табдил ёбад. Инҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи агротуризм аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Бо умеди саломатию сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда, хайр.